деҳқонону ангурпарварони шаҳри турсунзода дар миқёси мамлакат ва берун аз он дар самти парвариши ангур ва истеҳсоли мавизи хушсифат шӯҳрат доранд. ангурро дар шакли тар ва хушк дар баробари таъмини бозори дохилӣ содирот низ менамоянд. ба ҳолати 4 октябри соли ҷорӣ 28320 тонна ангур ҷамъоварӣ 11000 тоннаи он ба бозорҳои дохилӣ ва 4500 тонна ба хориҷ аз кишвар содирот гардидааст. айни ҳол соҳибкорони ватанӣ ба истеҳсоли мавиз машғуланд. дар ин баробар дар 78 адад сархонаи дар шаҳри турсунзода мавҷуд буда ки бо ғунҷоиши 24050 тонна бунёд ёфтанд, барои мутадилии нарх ва дар муҳлатҳои муайян содирот намудан 5800 тонна ангур захира гардидааст. дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри турсунзода 4190 гектар тогзор мавҷуд аст ки 2722 гектари он ҳосилдиҳанда аст. навъҳои маъмули парваришёбандаи ангур дар шаҳри турсунзода ҳусайнии сафеду сиёҳ, ғалаба, шоҳона, президент, кардинал, тоифии гулобӣ ва кишмиш ки дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ талабот ба онҳо зиёд аст, парвариш карда мешавад. бо назардошти он ки баъзе навъҳои қобилияти хуби истеҳсоли мавизро доро мебошанд, самдорони хоҷагиҳои ангурпарвар ба омода намудани мавиз машғуланд. хоҷагимон ба хушконидани мавизу ангуру ҳамаи фаъолият дорем. имсол ки азбаст ки ҳосил нақс шуд, ҳосили хуб дод, мо аз ҳамун боғи худамон ки буд мева нақс шуд, 50-60 тонн мевара гирифта хуш кардем. ина меваҳои хушкмон дар ҳамаҷа ҳастад. мавизомон ба давлатҳои Эрону Ироқ содирот кунем. ина молҳои Тоҷикистони мо ба дигар давлатҳо муаррифӣ шавад. бидонанд ки моли Тоҷикистон аст, моли масалан дигар давлат нест, моли худамон аст, моли ватанӣ аст. ба хотири ҳамин мо оилавӣ кор мекунем, зиндагиро айсои меҳнати худамон пеш мебарем. маҳсулоти мо сифаташ ба ҳамин замони муосири ҳозират ҷавобгӯ ҳаст, беҳтарин чиз аст. ба ҳамин хотир талабот зиёд аст. ин ангури ғалаба аст, победа меган, ангури хуб аст, хуби калон аст ки аз ин бигем ки дар ҳамин осиёи миёна ҷои беҳтарина мегирем. бояд тазаккур дод ки коркарди маҳсулоти кишоварзӣ хусусан истеҳсоли хушкмева ва содироти он ба хориҷи мамлакат зери таваҷҷӯҳи доимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, дар ин самт деҳқонону ангурпарварони шаҳри Турсунзода таҷрибаи бой доранд. дар шаҳри Турсунзода 4190 гектар тогзор мавҷуд мебошад. аз он 3113 гектарш замини курам обӣ, 1057 гектар заминои лалбӣ ба ҷойгир шудагааст. ҳосилноки имсол хеле хуб мебошад. ҷамъоварии ҳосили ангур дар ин мавсум ҷамъоварӣ карда истоданд. то ҳамин рӯза дар содирот беруни кишвар 4900 тонн мо содирот кардем. 4100 тонн ангурро барои хушконидани мавиз тайёр намудем. зиёда 1000 тонн мавизро ҷамъоварӣ кардем. мавиз ин ангури хушккардашуда буда хушкмеваи фоидабахш ва серғизо мебошад. таркиби он аз витаминҳои гурӯҳи Б, витамини С, минералҳои гуногун ба монанди оҳан, калий, калтсий, фосфор, антиоксидантҳо бой аст. минерали асосии мавиз оҳан мебошад ва истеҳсоли он ба муолиҷаи касалии камхунӣ мусоидат менамояд. ҳамзамон хӯрдани мавиз ба дил, дандону устухон ва чашм манфиати хуби шифоӣ дорад.
бояд тазаккур дод ки деҳқонону ангурпарварони шаҳри Турсунзода ба коргарди ангур хеле ҳавасманд буда, аз ин ҳисоб ҳамасола фоидаи калон ба даст меоранд. агар нархи 1 килограмм ангури тару тоза дар бозор 8 сомонӣ арзиш дошта бошад, дар сурати коргарди саноатии он ва истеҳсоли мавиз арзиши иловагӣ зам мегардад. аз 4-5 килограмм ангури тар ки 1 килограмм мавизи хушсифат истеҳсол мегардад, наздик ба 100 сомонӣ даромад мегиранд. ангур ғалабаи хуш мекунем. 4 кило ғалабаи ангур 1 кило мавиз тайёр мешавад. мобайни 15 рӯз 20 рӯза тайёр мешавад. ино хуш мешавад. бо ино ҷамъ карда мегирем. баъд ҳамин сол ҳосиламон нақд шуд. ҳам дар дохили кишвар, ҳам дар хориҷи кишвар талабот дорад. چهار سال می شود که خوجگیداران شهر ترسونزاده خشکانی انگور غلبه را در همکاری با صاحبکاران جمهوری ازبکستان به راه مانده، مویز استحصال شده را به بازارهای داخلی و به خارج کشور صادرات کرده ایستادند. талаботи ҷаҳониён бисёр аст ба меваҳои тоҷикистон. беҳтарин маззаш дигар хел лазиз аст. солаш ба 100 тонн 150 тонн гирифта хуш мекунем. имсол ҳосил нағз зӯр имсол мана гирифта содирот мекунем дар Ӯзбекистон. аз ин ки меваи тоҷикистон ба таъму ба мазза аст ва таъму хуб дора, мо омадем инҷа ангура гирифтем ба мехоҳем ба кишмиш табодила кунем ва кишмиш аз тоҷикистон ба тарафи ҷумҳурии исломии афғонистон ва ё кудом шаҳри дига агар шава экспорт бикунем. аз ин ки таваҷҷӯҳи шаҳрванди хориҷӣ буд ва мардум талабот доштанд ба меваҳои тоҷикистон аз хуб будани таъмаш, мо ба мо иртибот омадем як кора сар кардем, кора шурӯъ кардем. соли ҷорӣ соҳибкорони шаҳри Турсунзода 4000 тонна ангурро кор карда намуда, 1000 тонна мавизи хушсифат истеҳсол намуданд. соҳибкорон ва хоҷагидорои шаҳри Турсунзода якҷоягӣ бо ҷумҳурии Ӯзбекистон ангурро хушк намуда мавиз карда онро ба бозорҳои дохила ва хориҷии кишвар ба роҳ монда бо мавиз таъмин намоянд. мо бонувони шаҳри Турсунзода ба ин кори мавизкунӣ машғул ҳастем. ангури тарро чинда барои мавиз кардан мехушконем. ҳамчунин аз хушаҳояш якто ҷудо карда барои банду баст кардан ба қутиҳо омода мекунем. раҳмат ба соҳибкорони ватанӣ ки моро ба кор таъмин карда истоданд. тӯли 3 моҳ шуд мо ба кор таъмин ҳастем. воқеан рушди соҳаи боғу токпарварӣ ва дар ин замина коргарди меваҷот бахусус ҷиҳати боло рафтани сатҳи даромаднокии хоҷагидорон мусоидат намуда, барои баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва рушди маҳал заминаи мусоид фароҳам меорад.
дар парвариш ва содироти ангури хушсифат хоҷагиҳои соҳибтаҷриба ва пешқадами шаҳр назири боғи Сомон, Ватан, ҳоҷи Неъмат саҳми бештар дошта, дар майдони тогзори ин хоҷагиҳо беш аз 10 нави ангур парвариш меёбад ки дар бозор рақобатпазир буда ба содирот нигаронида шуданд. дар боғи ангури нави Аватар ҳузур дорем. ин ангур ба мамлакати мо 4-5 сол пеш ворид шуд. ана ина мо با اصولی قلمچه با اصولی پیوند این زیاد کردیم. الکی همین سال از انگور اواتر حاصلی بلند گرفته شد. این خصوصیتش همین که یکمش حاصلناکش بسیار بلند است تا 40-50 تن حاصل گرفته ممکن است. دویمش این ذخیره به داشتن ای بسیار نغز میستد. در صدخانه ای بسیار مدتی دراز نگاه داشتن ممکن است. یک خصوصیتش که ای بیدانه بوده. اینا از این بسیار مویزی علاسفت میشده. اینا پارسال همین سال اینا مویز کرده کمتون سنجیده برآمدیم. سال آینده یک قسمش مویز کرده با بازار داخلی و بیرون از مملکت اینا صادرات کردن ممکن می شود. кишоварзони шаҳри Турсунзода заминҳои коррам ва майдони боғу тогзорро самаранок истифода бурда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзанда мегузоранд. در خواجگی ما انگورای پرزیدنت، انگور کاردینال، انگور استقلال بسیار پیش‌پزا بوده به حاصل می‌دارد و پیشتر می‌پزد. اینا تنش انگور حسینی را ای بالاش بریده نوداش با اینا پیوند کرده. الکی منه این یکم سال حاصلش پارسال پیوند شدگی یکم سال ده گویا که 60-70% حاصل به درآمد. از همه جهت به طلبات جوابگو بودن میتونه که انگور بهترین.
айни замон давраи ҷамъоварии ангур идома дошта, кишоварзону хоҷагидорон барои беталаф ғундоштани ҳосил онро ба бозор бо шакли тару хушк пешниҳод намуда истоданд. хоҷагидораи шаҳри турсунзода дар 10 солҳои охир бо ангурпарварӣ машғул буда сол то сол навъҳои нав истеҳсол карда истоданд. имрӯз мо дар боғе ки қарор дорем, ин боғ бо парвариши нави ангури аватар машғул аст. ин ангур аз хориҷи кишвар ворид карда шуда ба обу ҳавои тоҷикистон мутобиқ карда шуда имрӯз аллакай истеҳсол шуда истодааст. фарқияти ангур дар он аст ки ин ангур дона надорад, барои тайёр намудани мавизҳои хушсифат бисёр мувофиқ мебошад. тибқи барномаҳои давлатӣ ва дар майдонҳои васеъ бунёд шудани токзор имкон фароҳам овард ки ин шабу рӯз фаровонии ангур дар бозорҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат таъмин гардад. 40-45 тонна ҳосил гирифта мумкин аст. аз 3 кило 4 кило 1 кило мавис пайдо мешавад. ин ангур бисёр аз экологии тоза тасалли ба тобовар будай. мардум ба ҳозир ҳамина тавсия дода истодем ки аз тиромо ина қаламчиша гирифта сархонада монда ина ба деҳқонҳо пешкаш мекунем ки баҳор пайванд кунанд ё ки қаламча кунанд шинонанд. ин меваи коркардшавандаи саноатиро сокинони мамлакат дастаҷамона ҷамъоварӣ ва барои истеъмолу коркард пешниҳод мекунанд. ҳосилнокии баланду таъми лазизи ангури дар тоҷикистон истеҳсолшаванда аз мусоид будани иқлим ва обу замини ҳосилхез шаҳодат медиҳад. ташаккур мегӯем ба сарои давлатамон. бойгарии мамлаката яъне замина ба дасти деҳқоно спориданд. ҳозир деҳқоно аз рӯи ҳамин зиндагишонро пеш бурда истоданд. сатҳи зиндагишон баланд. шумораи оилаи камбизод кам мебошад, барои он ки ҳар кас деҳқон аст, ҳар кас ҷои кор дорад, бо меҳнати ҳалол зиндагиша пеш бурда истодааст. ҳама ба шарофати ҳама тинҷии омонии ҳама мамлакат.
шароит ва имкониятҳои шаҳри турсунзода барои зиёд намудани майдони боғу тоқ хеле мусоид аст. бо ба даст овардани ҳосили фаровони баландсифат тавонистанд бозорҳои дохилӣ ва хориҷро бо маҳсулоти тару тоза таъмин намуда мавқеи маҳсулоти ватаниро дар бозорҳои ҷаҳонӣ боз ҳам баланд бардоранд. дар шаҳри мо ангурбоғ аз сол то сол зиёд шуда истода. ина ба ҳисоб гирифта бисёр сархонаро зиёд сохта шуд. ина истифода бурдастем. як қисми ангур ба сардхона меравад, як қисмиш тари тоза бозорҳои дохилӣ ва хориҷ, сеюм қисмиша як мавиз карда ҳама кора бо баровар баро монда ҳамон ҳосила исроф накарда дар муддати муайян ина ҷамъоварӣ карда ҳосилнокиро баланд мебардорем. таҷрибаи чандсола исбот намуд ки ангурпарварӣ самараи баланди иқтисодӣ дорад. бо табодули таҷриба, риояи технологияи парвариш ва тақвият додани робитаи ин бо истеҳсолот имрӯз талош ба он равона карда шудааст ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат майдони навъҳои содиротии токзор васеъ гардонида шавад ва хоҷагидорон муваффақиятҳоро дар самти зиёд гардидани истеҳсоли ангур афзун гардонанд. имсол ангурро хеле фаровон нағз шуд. як ҳафта шуд сардхона ба ангурро заҳира кардана сар кардем. ҳам бозори дохилиро таъмин карда истодем. баробари ин ба федератсияи Россия, ба ҷумҳурии Қазоғистон ва дигар давлатҳо ба ангур ҳам содирот карда истодем. талаботи ангур зиёд аст. баробари ин корҳо 3-4 соли охир аз ангурҳои сиёҳ мавиз тайёр карда истодем. аз 4 кило. агар шириниш бисёртар нағз пухтагӣ бошад, аз 3.5 кило 1 кило мавиз мебирояд. аз тамоми дунё меҳмон мебиёд. сайёҳҳо омада истод, меҳмонҳо омада истод ва ё ҳамин хел таъриф мекунад ки ин хели ангурҳои Тоҷикистон борин ангурро ман дигар ягон ҷой надидам. мо кӯшиш карда истодем ки таъмини амнияти озуқавори ҷумҳур ба қиссаи худуморо гузарондан ба ҳаракат карда истодем.
тақозои замони имрӯз ба маҳсулоти босифат ва аз лиҳози экологӣ тоза то рафт меафзояд. соҳибкорон низ дарк намуданд ки танҳо маҳсулоти хушсифати бозоргир ва рақобатпазир метавонад онҳоро дар пешбурди фаъолият муваффақ гардонад. Я Саидов Фархаджан, Южно-Казахстанская область, города Чимкента. Вот наши фуры казахстанские. Мы груз берем с Таджикистана и грузим поселок Янгибах, грузим Чимкент, Караганду, Астану и в Россию, в Алмату. И везем по 20 тонн виноградов. Вкус вообще другой. Самый красивый виноград это в Таджикистане.